خوبی؟ اکای ما تلفن کردم که جسی از نیسته نشید گپ زده. میگم که یک تاش بدل نیتی صوف گپ زنه 10 تاش بد نیتی حرام گپ میزنه. همراه اکای جان نمیشه که ای تانی ما خدا جواب دادم بگیری گپشونه چه خیلی که ما در معقول نشید گپ زنیشون. یگان تاش بد نیتی صوف گپ نمیزنه. رید کش بد نیتی صوف خدا ترسش نبرویه دیگه نیمی دیگهش بد نیتی حرام گپ میزنه. اگر خوب میشید اگر خدا دکا جان ای تانی ما جوابشون میدادی نمیفهمیدگیش بسیار بوده. همراه اگر اپا جانو اکا جانو بتونین هم مادره که من دستگیری کنین در حق مادری من دعا کنین. و خواستم که خودم کار کرده همش خودم کنم یگون کسی غم نتم یگون کسی مقصد نگم. افسوس که نتونستم زورم نرسید. وزی دنجا کار کردستم تخته برکنیم بگن میرم چی کاری که امجاز گفتستم کردستم که افسوس که نرسوندستم کامودیشو نبود که نتونستم. مادر دورت بگردم که شبها ناله کردم نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی مادر دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیرد نگاهم کن دلم آروم بگیرد به پایم داده ای ماه جبینت بمیرم قصه هایم کرده پیرت کسی جای تو را هرگز نگیرد نگاهم کن دلم آروم بگیرد به پایم داده ای ماه جبینت بمیرم قصه هایم کرده پیرت. مادر دورت بگردم که شبها ناله کردم نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم به سر سایه بمانی آخ کمی کن شادمانی مادر دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیرد. ассалому алайкум ҳамватанони азиз ҳамдиёрони азиз умедворам ки хубу бардам бошед. ҳамватанои азиз гапро каротка мекунем тез гап мезанем ки вақти қимати шуморо нагирифта бошем. гап дар бораи хоҳаре ки дирӯз наворашро гузошта будем тахта бор мекард ва дар як фирмаи говпарварӣ кор мекунад. бародарои азиз 25 000 ойлик дорад документаша ҳамун корхона кардагӣ корфармо армиян аст. ман бо армиян гап задам зиёда аз 30 000 қарзашо будааст ва қарзашоно расчёт мекунам ва хоҳар мебиёянд пеши мо ба кор мекунам. худохоҳ мо дар шаҳри екатеринбург кор дорем мо предлагат кардем ҷои назба иншоалло он касо оварда корро ҷобаҷо мекунем ва о касое ки бовар накарда ҳар хел гапҳо задам онҷо ба фақат картаи душанбесити буд ки бовари картаи худи ҳамон апа буд ва мо агар ҳамон апа мошениса мебуд ё ягон фиребгар мебуд якум очрат картаи сбербанк медошт. картаи сбербанк о апа надорад то ҳозира сарфамам намеравад ва агар ман низ фиребгар мебудам картаи сбербанки худамро мемондам. ман асло розӣ намешавам дар ҳамин зуборо картаи худам мондам ба ки пул чизи ширин аст ва он дунё ҷавобтеш қин аст. отчёт учёт додан дар кор мардум ба то 1 рубли мардум агар гирифтӣ ҷавобшо бояд додтӣ. ман картаи худам асло розӣ намешавам монданаш ба ва او برادرایی که مثال همت ندارید هر خیلی گام نزنید. من با همون برادر یک مصرع شعر گفتنیم که من بعضی بایایم دیدم که همین قدشون بلند با نام بای با نام ثروتمند یک دو مصرع شعر گفتم میگذارم درباره همونا. هیکلت را صورتت را فیل بردارد میانش بشکند همت را پشه بردارد به هندوستان برد. همت را پشه بردارد به هندوستان برد. او هیکل و اون صورت دروغکی شما اگر فیل بردارد میانش میشکند. باور کنید اون دروغه اون گپای قبیحتونه نخ یک رو خیر میکنید گپتونه میزنید. دولت ملت
бовар кунед кӯмак карда истодааст. ин қадар тоҷикистон беморхонаи рӯҳӣ дорад ки аз тарафи давлат хӯрок мехӯранд. интернат бачаҳое ки дорад, сағираҳое ки ҳастанд бемодар бепадар, шумо магар нону об медиҳед? ақлатон намегирад як чиза гап назанед бародарои азиз. хонаи пиронсолоне ки баъзе ахмақҳо ҳастанд ки падар модарашонро бурда мондагианд, шумо магар ҳамун коммент менависанд ки ҳамонҳое дар назар дорам. шумо магар хурду хӯрок метиҳед? дар хонатон агар ҳамин як хона бошед, агар бинед ки як имората чанд сол мебаред, як ҳоҷатхона бинед ки сохтанаш чанд қадар қин аст. ин қадар тоҷикистон сарҳад надорад, дар ин тараф ва он тараф мисол ободӣ шуда истодааст. дар мобайни ҳамин 30 сол шумо дар мобайни 30 сол дар хонатон чикор кардед? ба бародаратон ба хоҳаратон чикор кардед? ба ҳамин саволи ман ҷавоб диҳед. ӯ касое ки комментария нависа, ӯ касое ки хоҳара телефон карда даъвати ҳамхобагӣ мекунед, мана голосаша мемонам, модара гӯш кунед як бор. хубӣ акай ман телефон кардам ки ҷасияз нистай нашид гап зада. мегӯм ки якташ ба дил нияти суф гап зана, даҳтагаш ба нияти ҳаром гап мезана. шабакаи иҷтимоии намешава ки шабакаи иҷтимоии ютуб ҳар хел ҳар чиз ҳар роҳаш аст. магар бозӣ 1000 рубле 2000 рубле мепартед, 4-5000 одам зиёдаш ман фаҳмидам ки 15-20000 одам иштирок мекардад бозӣ ба 1000 рубле ба онҷо магар хайр аст. ин хайр барои давлат, барои фоидаи ягон кисаи ягон кас нест. ин хайре ки шумо мекунед ҳамонҷо хоҳар ягон каса маҷбур кардагӣ нест, касое ки метонанд гуфтагӣ аст. фаҳмида истодед? баъзеҳо навистанд ин мошенница, баъзеҳо навистанд ин мошенникӣ. шумо хоҳара надидаед ба чашматон, намедонед таърихи вая, чӯба ҳар хел гапҳо мезанед. ҳар кас хайр мекунад барои худаш, ба хотири худо, ба хотири рӯзи қиёмат, барои рӯшании қабри худаш мекунад. ҳар кас хайр мекунад. алло хайри ҳамон касое ки бародарое ки даму ҷим қаб карданд, одамои сармадбанд, он одамои доранда дар ҳақиқатан хайрое мекунанд ки як калима гап намезананд. он одамое ки ҳамин худашон ҳичи нестанд ва ё ба ҳамон мегӯям ки одамои қадим мегуфтанд ҳамин гови бешира овозаш баланд мешавад. ҳоле ҳам бошад 1 рубл метиҳанд, не ки ҳар хел комментариҳо менависанд. бародари азиз, сухана зиёд намекунем. боқӣ дар амони алло бошед. дар шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумо ҳастем. касое ки бекор ҳастанд ба кор иншоалло таъмин мекунем. ин хоҳарам хавотир нашед, худохоҳад Сбербанк ташкил мекунем ва ба кори доимӣ дар худи шаҳри Екатеринбург худохоҳад қабул мекунем. иншоалло бо навор оянда дар бораи ҳамин хоҳар иншоалло навор мекунем. навораи минбаъдия интизор шавед. навора то охир тамошо кунед. груз перевозкаам дорем аз шаҳри Екатеринбург ба Тоҷикистон. инчунин аз Москваам ташкил кардаги ҳастем. худохоҳад оянда дар хизмати шумо ҳастем. каналро дастгирӣ кунед. иншоалло моам ҳаракат мекунем дастгири ҳамватанон бошем. каме ҳам бошад барои ҳамватанон, барои ватани азизамон хизматкар бошем. дуогӯи ватан модар бошед, дуогӯи бародарои Фаластин бошед. худованд тинҷию оромият дар тамоми ҷаҳон тинҷию оромӣ бошад. инчунин дар мардуми Фаластин, мардуми Афғонистон тинҷию оромӣ ба миллионҳо долларҳо харида намешавад. ҳамин тинҷию оромӣ бошад, мо шумо хайр карда метавонем, мо шумо осуда зиндагӣ мекунем. дуогӯи ватани азизамон Тоҷикистон бошад, ҳамеша гулгулу шукуфон бошад, ободӣ бошад, тинҷӣ бошад. дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободӣ як ҳамватан, ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошад. боқӣ дар амони алло бошед. ассалому алайкум.